давраҳои давр аз даврон гузашт, лаҳза лаҳза дидани ёрон гузашт. ҷамъ карда ҷамъи хотирот, ҳар яке бо аҳду бо паймон гузашт. эй ҳабиб, шукри ҳама халқи азиз, ҳар яке дар роҳи худ меҳмон гузашт. дар ҳақиқат бо шарофати инсонҳои нек, хотираҳои мардум, ҷамъият ва ҳаёти осоишти мо ранги тоббори тоза кашф кардааст. отшабуси инсони хиратпеша Абдумулло Халифаев ки дар роҳи барои бозомӯзии курсҳои соҳаи савдо дар соҳаи Тоҷикмаҳтулобод семинар гузаронданд, бисёр шахсиятҳоро дар ин роҳ сафарбар намуданд ки ҳар яке дар ин курси омӯзиш барои худ як ҷаҳони нав бардоштааст. беҳтар аз ин биёед ин хотироти зиндагӣ ки дар ин навор тасвир ёфтааст бо шарофати Абдумулло Халифаев мо ин наворро манзури шумо гардонем. бисёр инсонҳои некирода, нектиннат, нексиричро дар ин навор шумо мебинед. зиндаҳо имон бо саловат диҳад ва гузаштагон рӯҳу арвоҳаш аз маву шумо шод бошад, чунки зиндаву ҷовид монд ҳар ки накуном зист каз аз қиблаш зикри хайр зинда кунад номро. мана ин навор манзури шумо азизон дили дида. инчунин дар ин навор пеш аз ҳама Азимҷон Шораҷаву Бобои Шомир ва Исмоқул Атолиқов, акои Мулло Абдурраҳим Мухторов ва дигарон, Сайдаҳмад Миров ва дигарон шумо дида метавонед. виздор гузаштагон рӯҳу арвоҳ аз маву шумо шод бошад. سال هم جویی مرا دیگر نمی‌یابی، شب و روزم خداجویی مرا دیگر نمی‌یابی. برای من چو پایندازی مخمل هر سحرگاهی، بسانی سبز هم روی مرا دیگر نمی‌یابی. من آن یک راه و یک رو بودم با راه خود رفتم، تو کی صد راه و صد رویی مرا دیگر نمی‌یابی. سبک رایی سبک پایی محبت را نمی‌دانی، نه هم اهلی تکاپویی مرا دیگر نمی‌دانی.